Салом алейкум мардум. Имрӯза видео дар бораи магазини Риафон чӣ хел поштаҳоро ба клиентҳо роӣ мекунад, чӣ хел қабулшон мекунад, ҳамаша имрӯз мегзарем мебинем. Ва охирон и заказҳои динангиҳой 5-10 ҷагаи 9 ҷагаи охиронгиш дина заказ карда буданд. Samsung S23 Ultra и даруш плёнка задагиян уже S23 Ultra ранги сабзаш, стеклои прозрачни максевдор ва блоки 47 ватта турбозарядка дорад. Ёра ранги ҳамаи упаковкаш мекунем, номошона менависем, упаковкаш мекунем, баъди упаковка кардан дар коробка, баъд ранги ними коғаз бланкаш мезанем, коғаз мезанем ки ҷо меравад 188 523 ҳами индекси пошташ меравад. Акаи Шукуров Зоирбек Тоирович қабулш мекунам. Телефони A70 дорам. Дар ҷа бошад телефонҳо бисёранд. Мисол A54 заказ кардагиан, Redmi A3 дитта, инида бошад телефони дитта Tecno Go 2024. Инҷаш бошад бланкош ҳозир тайёранд. Ҳозир поли мезанем, ранги ҳами гатов мекунем, боз шумо дата сёнка мекунем. Ин дитта дига ҳозир бланка бояд бурояд. Телефонҳои S23 Ultra. Анаи ай ки буд? Ай Азамов Муҳаммад, телефони Samsung A54. Яъни бланкаи ҳами акай ҳамаша гатов мекунем, бланкаш тайёр карда мешдем, бо сарш мекунем. Шумо агар ки дар дига шаҳрҳо бошен, метонем ба ай магазини Риафон заказ кунем ва ранги ҳами коробка карда шумо да равон мекунем. Фарқ надорад, телефон заказ мекунен, аксессуар заказ мекунен, наушник, фарқ надорад, чизе ки дар магазини Риафон ҳастай, мо шумо да ҳамин тавр карда упаковка карда равонш мекунем ба индекси поштатон. Номерро дар рӯи экрана метонед ай магазини Риафон заказ кунед. Ҳозир давомша мебинем. Уже ина поштаҳоро гатов кардем, мондем, коғазошон задем, скотч кардагем, акам ки пошта мерему, ҳамиш трикоткати мезанану равон мекунам. Ба ки ҷо ба Уфа ака заказ кардаги акай Азим Муҳаммад нишон дода будам, Красноярск ҷа бошад, Краснодар буда, Лопихинка, Шахти, ҷаш бошад Екатеринбург. Акомон ба ҳами шаҳри сода ай магазини мо заказ кардагиан, шуморо метонед ай магазини мо магазини Риафон заказ кунед, ранги ҳами упаковка карда шумо да равонтон мекунем. Поштаҳо ҳамаш тайёра. Магазини Риафона буру мевисем. Пошта мерем. Деда очратем омадагӣ 087 очрем 87 сурат бурдем ҳамаш шакашак дитем ака дар паҳоҷатро равон мекунем чекора ҳамаша 11 та посылка